Чанде пеш мунтахаби футболи толории Тоҷикистон дар бозиҳои ҳамбастагии исломӣ ширкат варзиданд. Ин барномаи футболи тоҷик аст ва ман Соҳробшоҳи Фаррухшоҳ ҳастам, ки бо ҷамъи ҳамкоронам ин барномаро манзури шумо мегардонем. Ва мутаассифона, дӯстони азиз, барномаи баромади мунтахаби футболи толории Тоҷикистон чандон бомуваффақона набуд ва ин шом сари ана ҳамин мавзӯъ як суҳбате дорем бо сармураббии дастаи футболи толории мунтахаби Тоҷикистон Пайрав Воҳидов. Пайрав, биед аз он шурӯъ кунем, ки замоне ки мо шумо қабл аз сафари шумо ба Арриёз суҳбат мекардем, мо шумо ёдовар шудем, ки усулан гурӯҳи мо хеле гурӯҳи сахт аст, ба қавл, дуруст? Салому дуруду бепоён ба тамоми тамошобинони телевизиони Варзиш. Ташаккури зиёд, ки ба барнома даъват кардед ва имконият дорам маълумоти дуруст дар бораи мунтахаб диҳам, барое ки дар вақти бозиҳо ҳадафи мо ҳам ҳамин аст. Аз тарафи ҳамкасбони шумо, шореҳони телевизиони Варзиш, бисёр маълумотҳои нодуруст дода шуд, барое ки аудиторияи телевизиони Варзиш калон аст ва фикр мекунам, ҳирфият ҳам бояд бошад дар шореҳон, ки маълумоти аниқ бояд дода тавонанд ба мухлисон, барое ки дар рафти бозии Марокко Тоҷикистон маълумоти бисёр нодуруст дода шуд, ки ин бозингарро даъват накарданд, он бозингарро даъват накарданд, мураббӣ мушкилӣ дорад, мисол, бо ин бозингар ё он бозингар. Лекин як чиз аст, ки мо ҳама вақт дастрасем ба ҳама. Ба фикрам, ягон шореҳ бо ягон бозингар ҳамсуҳбат шудаги нест, бо ситоди мураббиён ҳамсуҳбат шудаги нест. Он маълумотҳоро аз куҷо мегиранд, ба ман бисёр вай аст, ҳайратовар аст, аз куҷои маълумотҳоро мегиранд ва ба аудиторияи калони телевизиони Варзиш пешкаш менамоянд. Гуфтагӣ будем, ки рӯзи 4 октябр дар бозии Суперҷом Файзали Сардор як осеби ҷиддӣ дид. Як моҳ пештар қабул буд. Ман се-чор бор дар ҳамон вақте ки ҳамсуҳбат шудем, гуфтагӣ, лекин шореҳон ки маълумот надоранд, бояд маълумотро аниқ карда гап зананд, ки Файзали Сардоров барои чӣ дар тими мунтахаб нест. Файзали Сардоров осеб аз зону гирифтагӣ аст ва ҳоли бозӣ карданаш дар ҳамин бозиҳои плей-офф ҳамоли таҳти вай аст. Бозӣ аст, ки мекунад бозӣ вале намекунад. Нафарони дигарам, ки мо даъват карда будем, бо иллате ки осеб доштанд, иштирок карда натавонистанд. Иқбол Воситзода буд, як рӯз тамрин кард. Комрон Алиев як рӯз қабл аз ҷамъомади мо. Муҳаммад Раҷабов буд. Бозиҳои вай буд, бозиҳои Суперлига буд, дар ҳамон бозӣ осеб мегирад ва барои иштирок карда натавонист. Барои ҳамин бояд маълумотро пурра ва аниқ, барое ки аудиторияш бояд калон аст, Варзиш ва тими мунтахаб. Мисол, мо ситоди тими мунтахаб ҳама вақт барои журналистон дастрас ҳастем, ягон ҷои пӯшидарам нест, пинҳониам нест, метавонанд тамос шаванд, ҳама маълумотро гирифта тавонанд. Шояд ҳамун иллате, ки дар марҳилаи интихобии Ҷоми Осиё Файзали Сардоров даъват нашуда буд, шояд аз ҳамин диду нигоҳ онҳо ин Даъват нашудани ба бозии интихобӣ мо онро гуфтам барои чӣ, барое ки нисбат ба тими милли беэътиноӣ кард, дар ягон ҷамоат иштирок накард. Мо бо ҳамин сабабро даъват накардем ба бозиҳои интихобӣ. Бозиҳои интихобӣ гузаштан, рафтан. Бале, ман баростӣ намедонам, ки то кадом андоза бачаҳои мо ин умурро, масалан, чӣ гуна шарҳу тавзеҳ доданд. Ман ин чиза мутаваҷҷеҳ набудам, гӯш накардам, аммо баростӣ Ин бори аввал нест, ҳамин ки маълумотҳое ки нодуруст аст. Пеш аз бозиҳои Кафар ҳамин хел маълумотҳо буд. Пеш аз мо бозӣ дорем, дар Душанбе бозӣ дорем бо ягон дастаҳои Ӯзбекистон буд ё Қирғизистон, барномаи пеш аз бозӣ маълумотҳои нодуруст медиҳанд: бозингар даъват нашуд, бозингаре ки дар ҷамъомад буд, осеб гирифт. Баъд мо ҷавоб додем дар барнома. Вақте ки мегӯянд, ки даъват нашуд, ҳайрон мешӣ, ки маълумотро аз куҷо мегиранд. Баъд ҳатто ман худам занг задаги будам ба ҳамон шореҳ, гап зада будам, ки барои чӣ намо дастрас ҳастем ва аз мо суол намекунем. Мо маълумотро аз ким ҷо гирифтем, шунидем, ин хел намешавад. Бошад, албатта, ман фикр мекунам, ки ин гоҳо нофаҳмиҳо ҳам ки мешаванд, ки албатта аз ҷониби мо шумо ин чиз бояд бартараф шаванд, аммо даст болои сина монда бояд бигӯем, ки дар барномаи футболи тоҷик қабл аз сафари шумо, ҳамагӣ як рӯз қабл, мо ҳама оморҳоро ба қавле ки ба маҳзари ом аз нутқи айнан нақлшуда аз қавли шумо ба ҳама гуфта будем, ки масалан бо кадом иллатҳо Файзалӣ Сардоров даъват намешавад, Комрон Алиев даъват намешавад, Иқбол Воситзода ва Муҳаммад Раҷабов чаро даъват намешаванд. Ба ростӣ, шояд ягон Иштибоҳе шудааст, аммо фикр мекунам, ки ин чиз бартарафшаванда аст. Ба ҳар сурат, хуб, акнун ки мо дар бораи адам ва набудани мана ҳамин се чор бозингаре ки гуфтем, хуб, аз нигоҳи шумо, Пайрав, набудани ҳаминҳо ба бозии мо таъсир расонид ё на? Агар аз ин зовия таҳлил мекунем, мисол, бозие ки мо дар Ҷоми Осиё карда будем, дар Ҷоми Ҷаҳон бозиамон дигар буд, барое ки сатҳи бозингарорам дигар буд. Мисол, вақте ки дар як чоргонаи аввал Дилшод Саломов, Файзали Сардоров, Баҳодур Хоҷаев, Бахтиёр Солиев будам, стратегияи бозии мо чи? Мо тӯпро ба ҳариф медодем, баъд прессинг мекардем, тӯпро мегирифтем, гол мезадем. Аз 100%, қариб 98 фоизи голҳои мо дар ҳамин ҳолат сурат мегирифтанд. Ба қавле ки ҳамин услуб кор мекор мебард. Услуби бозии мо ҳамин буд. Ҳамун дар Ҷоми Осиё ҳама дастае ки аз ҳама бисёр зидди ҳамла гол зада, дастаи Тоҷикистон буд. Мо ҳаминро истифода мебурдем. Лекин вақте ки се чор бозингаре ки нест, мо бояд стратегия бози, системаи бозиро иваз кунем. Ҳаминро иваз карда. Дар набудани як бозингар ҳатто метавон услуб мо ҳаминро иваз карда истода, барои ки он хеле ки Баҳодур Хоҷаев ё Файзали Сардоров прессинг мекунанд, дигар бозингарон наметавонанд карда. Мисол, ҳозир мо мехоҳем дигар хел бозӣ кунем, идораи тӯб бештар бошад, бештар идораи тӯбро бештар кунем. Пеш ба ин аҳамият намедодем, идораи тӯб муҳим набуд, мо тӯбро медодем, фақат фишор меовардем, дар ҳамон вақти фишор тӯбро мегирифтем. Ҳозир худи системаи бозиро иваз карда истодаем, лекин системаи бозиро иваз кардан, сатҳи инфиродии бозингаронам бояд баланд бошад. Марҳила ба марҳила мешавад. Мисол, агар дар ин мусобиқае ки мо иштирок кардем, гурӯҳи сахт буд. Мисол, Марокаш шашум дастаи дунё аст, Эрон панҷум дастаи дунё, Афғонистон. Лекин Афғонистон дар як соли охир хеле рушд кардааст, аз ки бозингарои нав нав, се чор нафар ҷавони нав гирифтагӣ ҳастанд ва дар ҳама мусобиқаҳое ки ҳаст, иштирок мекунанд. Таҷрибаи бозиҳои вайшон зиёд шудагӣ аст. Лекин агар мо ба омори бозӣ нигоҳ кунем, мо 47 зарба задагӣ ҳастем, Афғонистон 26. Мо 15 лаҳзаи голзанӣ доштем, Афғонистон 14. Афғонистон 14 бор гол зад, 14 нуҳта гол зад, мо панҷ. Ман, Фараҷон, дар як андешаи бархе аз коршиносон розӣ нестам. Ба ростӣ, бархе аз коршиносони мо ба он назар ҳастанд, ки масалан бархе аз мунтахабҳоро ном мебаранд, ман дар ин ҷо ном намебарам, чӣ дар футболи калон ва чӣ дар футболи толории мо, бархе аз дастаҳое ки қаблан мо бо онҳо бозӣ мекардем, ном мебаранд, ки наход мунтахаби Тоҷикистон фалону бесмадонро масалан бурда натавонад. Маъзур, ин 10 сол пеш нест, 15 сол пеш нест. Ҳама ба қавле ки ёд гирифта аз футбол, ҳама футбол бозӣ мекунанд, шароит пайдо карданд, албатта тактикаву стратегияшонро дигар карданд, муносибаташонро бо футбол дигар карданд. Албатта, ҳама ёд гирифтааст ба қавле футболро. Ҳозир кадом дастаро дар, мисол, Афғонистонро дар назар дошта бошам? Бошад, фаразан. Афғонистон, ҳама бозингарони тими Афғонистони бале бале бозингароне ки дар суперлигаҳои мактаби футзали Эронро гузаштанд, мактаби футзали Эронро гузаштагӣ ҳастанд. Қариб 10 нафар дар Суперлигаи Эрон бозӣ мекунанд. Барои ҳамон таён дар Афғонистон нестанд. Ва шароите ки ҳозир Афғонистон дорад, на Тоҷикистон дорад, на Қирғизистон, на Ӯзбекистон, аз ҳисоби интихоби бозингарон ва шароите ки дар ҳама мусобиқаҳо иштирок мекунанд. Мисол, баъд аз Ҷоми Ҷаҳон дар Бразилия дар як мусобиқа иштирок карданд, дар Марокаш, дар ба ғайри Аврупо, дар Аврупо мушкилӣ доранд бо виза гирифтан, дар дигар ҳама мусобиқаҳо иштирок мекунанд ва интихоби бозингарошон беҳад зиёд аст. Интихоби бозингар зиёд доранд. Аз рӯзи, аз гуфти худи мураббияш, қариб 500 600 нафар аз бозингар, 14 нафар бозингар интихоб мекунанд. Дар бозии якум бо Афғонистон мо албатта қисмати якуми бозиро ки ба қавле ки 100% бохтем, аммо дар қисмати дуюм, дар аввали қисмати дуюм бачаҳо ба қавле ки ба худ омаданд. Ман боварӣ дорам, ки шумо дар отоқи либосивазкунӣ суханҳои даркориро ба эшон гуфтед, аммо ба ҳар сурат як 5-7 дақиқаи аввал мо хеле хуб бозӣ кардем, баъдан боз ҳам ҳамон қисмати аввал шуд. Ҳаминҷо чӣ нарасид, ба қавле ки мо метавонистем ки чӣ чизе ки дар бозӣ тағйирот? Дар ин хел бозиҳо ҳар як лаҳза лаҳзаи ҳалкунанда аст. Мисол, мо дар ҳамин се бозӣ дар дақиқаи аввал фақат ба мо гол заданд. Дар ҳамин сонияи аввал, 20-ум сония, 30-ум сония. Консентратсия гӯем, баъд аз бозии Афғонистон бисёр ба ҳамин аҳамият додем, бо бозӣ бо Марокаш ҳам хел шуд, бозӣ бо Эрон ҳам хел шуд. Баъд аз қисми аввал шаш ҳисоб бар 6-2 буд. Мисол, дар футзал 6-2 ҳисоби калон нест. Мо 6-3 кардем, 6-4 кардем, мураббии онҳо тайм-аут гирифт. Баъд аз як иштибоҳи инфиродӣ 7-4 шуд. Як иштибоҳ метавонад дастаро шикаст диҳад. Барое ки ту вақте ки 6-2, 6-3, 6-4 мекунӣ, рӯҳияту болотар аст назар ба ҳариф. Як иштибоҳи, мисол, кӯдакона метавонад ҳамаро бартараф кунад. Лекин ҳозир дастаи Афғонистон дастае шудааст, ки вақте ки иштибоҳ мекунӣ, аз иштибоҳ истифода мебаранд. Мисол, мо медонистем, ки Эрону Марокко ин дастаҳое ҳастанд, ки агар иштибоҳ кардӣ, дар гол мезананд. Ҳозир Афғонистон қариб ба ҳамин баробар аст. Бале, усулан ҳамин бохти ҳангуфте, ки дар бозии аввал буд, шояд ҳамин чиз таъсири бадтар расонид, ки баъдан бо Марокашу бо Эрон, бо Эрон ку як нав, аммо бо Марокаш бозӣ вазнинтар буд, хеле вазнин буд. Марокаш душвортар аст. Мусаллам аст, ки Марокаш албатта. Душвортар аст, барое ки мо ҳамагӣ нӯҳ бозингар доштем. Дарвозабонро агар ҳисоб накунем, дар майдон нӯҳ бозингар. Бо дастаи Марокашу Эрон бо ин гуна теъдоди бозингарон бозӣ беҳад душвор аст. Аз ҳисоби хастагирам, барое ки Марокаш аз ҷиҳати ҷисмонӣ, аз ҷиҳати вай, ҳозир мо дидем, ки ҳам Эрон, ҳам Марокаш аз ҷиҳати ҷисмонӣ аз дастаи мо хеле баландтар ҳастанд, хеле як сару гардан боло ҳам гӯем, хато намекунем. Дар замоне ки мо марҳилаи интихобии Ҷоми Осиё бозӣ мекардем дар Душанбе, дар набудани Файзалӣ Сардоров бачаҳои дигар, ба вижа Дилшод Саломов, Идрис Ёров, нақши лидери дастаро ба худ мегирифтанд. Дар ин ҷо чӣ? Дар ин ҷо мушкилтар буд, чандон аён набуд ҳамин нақш. Ба фикрам, барои голои тез, голои тезкор, ки вақте ки ба дарвоза сар додем, аз ҳаминам аз ҷиҳати равонӣ душвор аст ба бозӣ баргаштан. Шумо ку хеле таҷрибадор ҳастед дар ҳамин ҳолатҳо, даҳҳо маротиб будеду аз ҳамин ҳолатҳо, ҳамин вартаҳои муҳлик хеле хуб баромада будед. Дар ҳамин лаҳзаҳо усулан сармураббӣ чӣ мегӯяд ба ҳамон бачаҳо, ки рӯҳашон болидатар шаваду, масалан, Бозингар ҳама вақт таҳти фишор аст: фишори якум ҳариф, фишори ҳисоби бозӣ, фишори мухлисон, ҳама фишор аст. Ва вазифаи сармураббӣ як фазо кард, ки худаш озод ҳис карда тавонад. Мисол, ма оморҳоро нигоҳ кунем, мегӯем, 15 лаҳзаи голзанӣ доштем бо дастаи Афғонистон. Агар мо лаҳзаи голзанӣ созмон дода натавонем, ин як гапи дигар аст, ки созмон дода метавонем, аз рӯи оморҳо бартарӣ дорем, лекин аз рӯи ҳисоб, барои ки ҳамро истифода бурда наметавонем. Истифода набурдан, ба фикрам, ин Фақат анҷоми ҳуҷум намерасид. Анҷоми ҳуҷум, ин ҳамун сабр намерасад, ин ваи равонӣ аст. Бояд аз ҷиҳати равонӣ мо тез аз худро бой метиҳем. Аз як лиҳози дигар хастагии бачаҳо ҳам ба чашм мерасид. Чаро? Чунки вақте ки мо дар ҳамон барномаи қабл аз сафари шумо суҳбат мекардем, албатта, шумо дигар имконе надоштед, ки ба қавле ки, барои мисол, ҷои Муҳаммад Раҷабов касеро дар ин ҷо ба даста ворид кунед, ба қавле ки ҳамин талафотҳоро ҷуброн кунед. Ҳамин чизҳо ҳам шояд сабаб мешуданд. Ҳамин ҳам аст, лекин як бартари, як ма як чизро аҳамият додам. Мисол, бозии финалии Марокаш бо Эрон тамошо кардем, Марокаш 5-0 бой дод. Ҳисоб 1-0, 2-0, 3-0, 4-0, рафти бозиашон иваз намешавад. Ҳамон як стратегия, ки аст, ҳамонро бозӣ кардан то охира бозӣ, новобаста аз ҳисоби бозӣ. Баъд аз ҳисоби равониам беҳад ором ҳастанд. Ором, вақте ки бозингар ором аст, худро идора мекунад, он бозиро идора карда метавонад. Фарқият ҳамин аст, ки вақте ки ба мо гол мезананд, мо гол мехӯрем, мо ҳама тез асабӣ мешавем. Мушкилоти асосии ҳозири мо ҳамин аст. Баъд ҳама чизро фаромӯш мекунем, фақат бояд гол занем, гол занем, дифоърам фаромӯш мекунем, фақат бояд гол занем. Ин хел бояд набошад. Дар ҳамин рукн чӣ бояд кард? Ҳамин иллата чӣ гуна бояд бартараф кард, хайрон? Бозиҳо бояд бисёр бошад. Инҷа ваш омилҳои бисёр дорад. Мисол, он фишору он сатҳи бозие, ки дар он ҷо аст, дар лигаи мо нест. Ин ҷои рӯшан аст, ҷои вайрон нест, ки бозиҳои лигаи мо дар ин сатҳ мо ҳеҷ вақт бозӣ намекунем. Мо 5 рӯз пеш бозӣ мекунем дар лига, сатҳи бозиҳои дига аст. Мерем, бо дастаи Афғонистону Эрону Марокаш бозӣ мекунем, сатҳе ки бо дастаҳои ҷаҳонӣ. Фарқиятам аз ин ҷо онҷо гузаштан беҳад душвортар аст. Ин чизҳоро ҳам аст, лекин бояд бо ҳамин хел ҳарифҳо бояд бисёр бозӣ кунем. Барои таҷрибагирӣ не, барои Таҷриба зиёд доранд бачаҳо. Бачаҳо ҷоми ҷаҳон бозӣ карданд. Барои таҷриба гуфтанам нодуруст аст. Барои ки ҳар 3 моҳ 4 моҳ бояд бо дастҳои пурқувват бозӣ кунем, ки ҳамун сатҳе ки аст, ҳамун сатҳро нигоҳ дошта тавонем. Барои ин чӣ намерасад, Пайрав, ки мисол мо мунтазам он чизе ки шумо гуфтед, ҳамина иҷро кунем, масалан? Мо бояд ҳамон рӯзҳои фифае, ки рӯзҳои махсус барои бозӣ аст, ҳамонро бояд истифода барем. Аз қабл, аз аввали сол ҳамин чизҳо нақшабандӣ намешаванд? Нақшабандӣ мешавад, лекин мо аз 5 марҳилаи рӯзҳои фифа буд, ҳамагӣ мо дуташа ё сеташа истифода бурдем. Шумо усулан мехостед, ки пеш аз ҳамин бозиҳои исломӣ бо ҳамин гуна бозиҳоро анҷом кунед, ё ки дигар фурсат набуд? Фурсат ҳам набуд, бозиҳои лига буд. Ҳозир нигоҳ кунед, мо бояд моҳи декабр рӯзҳои фифа аст, мо онро бозӣ намекунем тими мунтахаб, барои ки чемпионатро бояд то охири сол бояд ҷамъбаст шавад. Ҳозир ҳамин ҳар чорум рӯзи, ҳар 4 рӯз бозӣ мешавад, бозиҳои ҷом мешавад, бозиҳои лига мешавад. Мо наметавонем, ки агар бо тими мунтахаб як ҳафта дар ҷамъомад гузаронем, ҳамонҷо бозӣ кунем, маҷбур бо бозиҳои лига ба таъхир мемонанд. Мунтахаби Тоҷикистон ҳам албатта дар солҳои охир муваффақиятҳои бузург дорад. Хуб, ба истиснои албатта ҳамин бозиҳои исломӣ, ки фикр мекунам ин барои аввалин маротиб буд. Инҷо ҳадафи даъвати шумо албатта сарзаниши шумо нест, балки мӯро аз хамир ҷудо кардану мана ҳамин иллату камбудиҳоро ёфтан, ки чӣ кунем, ки масалан дар пеш ҷоми Осиё аст. Айни замон сатҳи футзали мо ҳамин аст, агар хато накунем. Ҳозир мо агар таҳлил кунем, бо Эрону Марокаш рақобат карда наметавонем. Ин чизе ки аён аст, ҳамон аст. Ин воқеияти футболи мо ҳамин аст. Ҳозир ҳамин, дар ҳамин марҳила ҳамин аст, ки мо рақобат бо бисёр душвор аст рақобат кардан бо Марокашу Эрон. Пайрав, ёдатон бошад, шояд чанд барнома пеш мо ки бо шумо доим суҳбат мекунед, як суоле дода будам, гуфтам, ки агар мо ҳам ту ҳамин дастро лапар карда, ба қавли ба уфуқ нигаҳ кунем, ғайр аз ҳамин бозингароне ки ҳоли ҳозир мебинем, дар пешрафт киро дидан мумкин аст? Киҳое ҳастанд, ки шумо таҳти қалам доред, ки ба мана ҷоми Осиё даъват кунед ё ин ки масалан ба марҳилаи омодагӣ? Ҳозир мушкилоти асосӣ ҳамин аст. Мушкилоти асосӣ ҳамин аст, ки интихоби бозингарон хеле маҳдуд аст. Як омори пеш аз рафтани мо ба ин мусобиқа, як омори хуб буд, ки дар ҳамон бозиҳои лига ҳама голҳоро легионерҳо задагӣ буданд. Мо легионер бояд бошад, легионер бояд бошад, хуб аст, сатҳи легионерро бозингарҳои маҳаллӣ зиёд мешаванд, лекин баъд аз як сол, баъд аз як сол ҳам не. Ҳозир агар бинед, ки се бозингари тими мунтахаб набошад, бозии тими мунтахаб дигар аст. Мо ҷойгузин даъват карда истодаем, вақт дода истодаем, бозӣ карда истодаанд, мисол, лекин фарқияташ калон аст. Барое ки мо мисол то 20 сола тими мунтахаб надорем, то 17 сола надорем, то 15 сола надорем. Бозингар аз куҷо мегирем? Бозингар ҳозир мушкилоти асосӣ ҳамин аст. Як суперлига, мисол, ҳафт даста, ҳашт даста, ба фикрам, ҳашт даста суперлига, поёни суперлига ҳеч нест. Агар аз рӯи қоидаву қонун гирем, номи чемпионат суперлига бояд набошад. Суперлига кай мешавад? Вақте ки лигаи якум дорем, дуюм дорем, лигаи олӣ дорем, баъд суперлига. Мо на лигаи якум дорем, на лигаи ҳаваскорон дорем, ягон чиз надорем, номи ба мо суперлига. Бархе мана мусобиқоте, ки байни бонкҳову байни дастаҳои ҳаваскору масалан бархе аз идораву ташкилотҳо мегузарад, мо ба ростӣ барномаи футболи тоҷик ин мусобиқотро инъикос мекунем, дар миёни онҳо бархе аз падидаҳо ҳастанд, аммо бархе ҳастанд. Шумо ба ин чиз албатта фикр мекунам таваҷҷӯҳ доред. Бай лига нест ку? Бале, бале, лига мунтазам нест ку, мисол лига, мисол, бошад, лигаи бонкӣ бошад. Он як мусобиқа аст, ки мисол мусобиқа аст, шояд 15 рӯз, 20 рӯз, 15 рӯз мегузарад, тамом, як сол дигар бозӣ намекунад. Ё мисол ҳозир соли дуюм аст, ба фикрам, байни 17 18 сола бачаҳо зимистон, моҳи январ, лигаи футзал мусобиқа мегузаронад. Мусобиқаи футзал нест. Бозингарон 10 моҳ футболи калон бозӣ мекунанд, баъд вақти таътили зимистона футзал бозӣ мекунанд, лекин бо баҳор шуд, бо мерам футбол, ягон бозингар аз он ҷо наомадааст. Яъне дар мо замина вуҷуд надорад. Замина, фундамент ягон. Ҳозир як мушкилоти агар глобалӣ гирем, дар ягон мактаби варзишии ҷумҳурӣ ягон гурӯҳи футзал нест. Бозингар аз куҷо пайдо мешавад? Бозингарон вақте ки ба футбол Футбол машқ мекунанд, футбол нагузаштан, мебиёянд футзал. 20 сола, 18 сола баъд мебиёянд. Дастое ки мо бозӣ мекунем, аз 6 солагӣ, 7 солагӣ футзал бозӣ мекунанд. Фарқият дар ҳаминам фарқият аст. Бале, аз як лиҳози дигар, Пайрав, бибинед, ки вақте ки масалан бозингари мунтахаби миллӣ рақобатро аз пушти худ эҳсос намекунад, ин комилан метавонад, ки ба хубу хислати ӯ ҳам албатта таъсир расонад, чунки вай ба қавле ки худро нотакрор эҳсос мекунад. Мо ба ҳамин чиз дучор шудем пеш аз бозиҳои Ҷоми ҷаҳонӣ. И бозингарон ки вақте ки рақобат нест, медонад, ки хоҳӣ нахоҳӣ ман тамрин мекунам, талаботро нисбати худ заиф камтар кардагӣ аст, маро ҳатман даъват мекунам. Мо умуман барои чи ивази наслҳоро гуфтем, ивази наслҳо кунем? Барое ки бархе бозингарон буданд, ки гуфтанд, то маблағ натиҳем, мо бозӣ намекунем аз тими мунтахаб. Ҳамин ҳолатҳо буданд, ки магар маблағ набошад, мо бозӣ намекунем. Баъд сармураббӣ бояд чӣ кор кунад? Проблема ки худиам бозингарам набошад, барое ки ҳамин ҳолат шуд, барое ки рақобат нест. Мунтазам 7 сол, 8 сол, 9 сол, 10 сол як бозингарро даъват мешаванд, даъват мешаванд, дигар бозингарро даъват намешаванд. Вақте ки дигар бозингарро ҷамъро мо даъват мекунем, натиҷааш натиҷаи ғайриқаноатбахш мешавад. Акнун ба қавле ки медалро аз тарафи дигараш нигоҳ мекунем, фаразан агар Файзали Сардоров, Дилшод Саломов, Идрис Ёров, масалан Фирӯз Бекмуродов агар бо иллатҳои мухталиф даъват нашаванд ё бозӣ накунанд, фаразан аз пеш Ҷоми Осиё аст, мо ки замина надорем, баъд чӣ кунем? Баъд бозингарое ки дар лига ҳастанд, даъват мекунем. Мисол, мо даъват карда истодаем ҳар як ҳанӯз онҳо таҷрибаи онҳо кофӣ нест. Ҳар як ҷавомад ду се нафар ҷавонро даъват карда истодаем, ки ҳамун сатҳи бозиро ҳис карда тавонанд. Дигар ин ки бибинед, сатҳи ҳирфавияти Файзали Сардоров, Идрис Ёров, Дилшод Саломов, бачаҳои дигар умуман аз ин ҷавонон тафовутшон хело ва хело баланд аст, хело. Агар мо умед кунем, ки масалан як ҷавоне ки даъват кардаем, ҳадди ақал масалан 60%, 70%-и масалан Идрис Ёровро бозӣ мекунад, мо метавонем андаке дилгарм шавем. Лекин ҳамун Идрис Ёрову Файзали Сардоровро дар солҳои аввал даъват мекарданд. Бозингарои ҳирфаи баланд набуданд, марҳила ба марҳила, марҳила ба марҳила баъд бозингарои хуб шуданд. Аммо замоне ки он бачаҳо масалан бозӣ мекарданд, Мирали Шарипов бозӣ мекард, масалан Шерзод Ҷумаев бозӣ мекард, ин бачаҳое ки ҳоли ҳозир номбар кардем, масалан Дилшоду Файзаливу Идрису, инҳо ки баландтар бозӣ мекарданд, мутаассифона ҳоли ҳозир як чашм нигоҳ мекунем. Ба ҳар сурат, ҳамин аст ки фикр. Бояд, ба фикрам, роҳбарияти лигаи футзал, ҳамин бисёр проблемаи калон аст. Лигаи ҷавонон ҳатман бояд бошад, лигаи ҷавонон ҳатман бояд бошад, тими мунтахаби то 20 соларам ҳатман бояд бошад. Бале, хуб, Пайрав, ман дар охир, мо албатта суҳбата сари мунтахаб дур нарафтем, аммо ба ҳар сурат барои омодагиву Ҷоми Осиё рафтем. Мехостам ба ҳар сурат суҳбати мову шумо дар атрофи ҳамин се бозие, ки дар мусобиқаи бозиҳои ҳамбастагии исломӣ буданд, ҳамин анҷом кунем. Хулас, ҳамин се бозие ки мо бохтем, яксон ба қавле ки бохтем, ба як фирқа, ба як намуд бохтем, ки иллати аслиаша ман мехостам, ки шумо бигӯед, ки иллати аслию усулиаш чӣ буд, чунки дар бозӣ бо Афғонистонам дарвозаи мо голи зиёд заданд, дар бозии Марокаш ҳам, фақат дар бозии Эрон андаке ҳисоб 1-4 буд, андаке вай хӯрдем. Мо зиёда аз ин хеле голи кам задем. Агар хато накунам, мо 20 гол аз дарвозаи худ сар додем, як шаш гол ба дарвозаи ҳарифон задем. Аслан иллати аслию усулиашро мо як нав номбар кардем ба ҳар сурат. Ҳозир агар иллат, омилҳое ки мо бохтем, бисёр аст, лекин вақте ки даста ба бохт дучор мешавад, сармураббӣ, ситоди мураббиён 100% ҳамаш дар масъулияти ҳамин аст. Бозингаронро даъват кардем, бозингарро омода кардем, тактикаи бозиро гирифтем, айби сармураббӣ аст, инро мо ба гардан мегирем. Лекин мо ба Марокаш бояд бохтем аз рӯи ҳама оморҳо. Бо Эрон, Эрон 10 Лаҳзаи голзанӣ дошт, мо 9 лаҳзаи голзанӣ доштем. Бо Эрон як навъ бозӣ кардан мумкин буд. Аю аз 10 лаҳзаи голзанӣ 4 гол задан, мо аз 9 як гол задем. Бо Афғонистон ман гап задам. Лекин вақте ки мо бо бачаҳо суҳбат кардем, гуфтем, мо фақат агар мо фақат фикри ҳуҷумро кунем, мо мумкин як бозиро ғалаба карда тавонем. Футзал чизи дифоъ аст. Агар мо ба дифоъ бештар аҳамият диҳем, фикрамон дар дифоъ бошад, мо метавонем мусобиқаро ғалаба кунем. Ҳамин чизро мо, лекин дифоъ кардан бозингарони мо дӯст намедоранд. Ҳама ҳуҷум карданро дӯст медоранд, ҳама голзаниро дӯст медоранд. Дифоъ кардан ҳатто дарвозабонам як-ду нафар. Лекин дифоъ чизи асосӣ аст. Бозии мо асос кор барои ки бояд фақат дифоъ, дифоъ ва фикри дифоъ бояд бошем. Дарвозабонам ҳуҷумро дӯст медоранд. Мо фақат ба пеш мехоҳем, ба пеш, ба пеш, ба пеш, хати дифоъро заиф мемонем. Хуб, ба ҳар сурат аз пеш бозиҳои Ҷоми Осиё истоданд. Боз ҳам се ҳарифи хело пурқуввату овозадору саршинос. Ҳамакнун чиро бояд иваз кард, ки мо сазоворона дар Ҷоми Осиё миллатро муаррифӣ кунем? Ҳозир таҳлил кардем, таҳлил карда истодаем. Бисёр чизҳоро бояд иваз кунем. Мо хостем чоргона кати бозӣ кунем дар ҳамин мусобиқа, барое ки бозингарон камтар буданд, аз ҳисоби хастагӣ эҳсос нашавад. Ба фикри ман, ман аз ин чоргуна бозӣ намекунам. Албатта, боварӣ дорем, ки аз ин бохтҳое, ки дар бозиҳои ҳамбастагии исломӣ буданд, шумо хулосаҳои даркорӣ мебароред. Шумо барои ин қудрату тавону таҷриба албатта доред, ситоди мураббиёни хуб ҳам доред ва бачаҳои бонанги хуб ҳам дорем мо дар ҳайати мунтахаби худ ва фикр мекунам, ки ҳамааш хуб мешавад. Албатта, барои шумо барору муваффақият мехоҳем ва арзи сипоси вижа барои шумо барои дар ҳама вақт бо мо ҳамкорӣ кардану ҳамкорӣ доштан ва, чӣ гуна ки дар боло зикр кардем, ҳама вақт таклифи моро пазируфтану омада дар ин ҷо, ба қавле ки пеши мухлисон ҳисобот додан ва ҷавонмардона албатта ҳамаи гуноҳро ба дӯш гирифтан. Албатта, офаринатон, зиҳӣ. Саломат бошед. Умедвор ҳастем, ки ғалабаҳо дар пешанд. Дӯстони азиз арҷманд, як суҳбате доштем бо сармураббии мунтахаби футболи толории Тоҷикистон Пайрав Воҳидов, ки аз номи ҳамаи шумо ба он кас изҳори сипос. Дар ҳамин ҷо барномаи мо ба анҷом мерасад. Хайр.